Бояхе калафашмак шмазок мекунан салатота? Не то, что батл қатиралик ма гуфтестам ки 100,000 мутана мекунам. Сумприд агар кунам, баъд 20,000 мегирам, мера 20 дирам наметам. Ва мухлиси ралика. Ма боям ба ту мусума мегирам бубрам. Ҳами одам намефурадан, значит дидан намефурад. Чӣ хебай 2 соат да батл тоқат мекунӣ? Бояхе калафашмак шмазок мекунан салатота? Қил та хизмат бира дар рӯ туф мекунан весрота. салом дӯстон, канали ҳамза тв конкурси худша оғоз кард. Шоҳҷоизаи ин бозӣ вазн 2109 ва боз 20 конверти 10, 5 ва 3000 рубля. Ва касе ки аз ҳама зиёд билет мехарад, рӯзи финал соҳиби $300 мешавад. ва боз касе ки айноми ман 10 билет мехарад, 1 билети дигар тӯҳфа. шитобед, шояд соҳиби ҳамон мошин шумо бошед. Ралик 10 задагӣ ё намёк додагӣ? Дар куҷо? Дар батли мав кардам. Чӣ ба? Барои ки солдаторо ҳарчи гуфтагӣ бӯи хизмата намедона чи. Дар батли қатъи Карлеон пашмак сар гуфта ралик аз назар дошта? Барои чӣ? Барои ҳамун солдаторо прикол кардагиш. Қатъи ралик желание батл дорӣ? Не, чӣ ҳодем? Ва мухлиси ралика. Мухлиси ралика? Барои ҳамега қатъиш батл ду? Мега қатъиш батл ду. Бо чанд бора мега ки вай мезанад мега дар батл хай муаллим шунавд. Ралика агар бигар 20,000 дар батл 20,000 дар мисол батл кунем 20,000 выигрыш бимонам. Батл мекунӣ? Я чаре данор ҳами яъни 20,000 ту бимонӣ 20,000 ӯ. ҳами дар ҳаёт махма мисол чӣ хелай мара та оценивад мекунӣ ки ҳамин чизоро мисол качествои мара ман худам хама аҳамият метиҳам кореро ки намефурам кунам ку 20,000 не 100,000 мутан намекунам он кора. Яъне дигар вообще умуман батл кардан намефурам. Не то что батл қатиралик ма гуфтестам ки 100,000 мутан намекунам. Барои чӣ? Хай, намедонам, я одам меша ки тида маҳқул намеша дар ҳаёт. Правильно? Вот именно бояд раз одам маҳқул нашавад, мехоҳӣ қатъиш батл кунӣ, одами мефуридагит қатъи батл намекунӣ ку? Не, дело не в этом, братан. Ҳами одам намефурадан, значит дидан намефурад. Чӣ хебай 2 соат дар батл тоқат мекунӣ? Я гапҳои гап мезанӣ ки Фаҳмидам. Баъд просто мақсад ралик барои чӣ ралик ман намедонам мақсад ман пеши қатъиш максимум салом алейк кардагима не ки барои чӣ ман ҳамура баъд дидам барое ки солдат манро издиватсия мекуна вай намедона ки дар инами озодӣ ай пишти солдата ай пишти хизматшои граница мегарда мисол ай пишти ҳами ҳимоятгарои ҳифзгарои ватан мегарда ина ин чизо намедонам хай карочи ай пишти ҳамиш Бояхе калафашмак шмазок мекунан солдатота? Қил та хизмат бира дар рӯ туф мекунан весрота. Қатъи ралик желание батл дорӣ? Не. Ралик агар бигар 20,000 дар батл 20,000 дар мисол батл кунем 20,000 выигрыш бимонам. Батл мекунӣ? 20,000 мутан намекунам. ҳами одам намефурадан, значит дидан намефурад. Чӣ хебай 2 соат дар батл тоқат мекунӣ? Хай ман мақсади чи ина қача пештаги чахчах карда нестам. Мумкин ай сабаби ки ман дар интернет бисёр крутица мекунам видеои ман бисёр ман мумкини дар нафорам не ки охи
ایماده نمیفورن هم نمیفورن من میفورم بگیم برای که من هر روز تاجیکی خیلی مبدل میدارم تماشاش میکنم ویدیوش پراسموتر میکنم نه که نشد که من نمیفورمش یا اونم معلومه که پرابلم چه پرابلم منه اسمه اگر تو نه فورم ما چیکار کنم که فورم برا سومپری لگر کنم بعد 20000 میگن من 20 دیرام نمیتونم 20000 رو سو بستم اکه عثمان باطل هم تما دا 20000 هم اگر باین بمونه ما گفتم دا باین بمونه ما بایم به تو مسلمان میگیرم ببرم منی اما 20000 باینم